тадобири пешгирӣ аз густариши бемории COVID-19 дар Русия аллакай таъсири худро ба муҳоҷироне ки дар ин кишвар кору зиндагӣ мекунанд расондааст. муҳоҷирон мегӯянд баъзе аз корхонаҳо яке пайи дигар баста шуда онҳо маҷбуранд ба рухсатӣ бемузд бираванд. чунин вазъият муҳоҷиронро аз он сабаб нигарону нороҳат кардааст ки онҳо намедонанд аз кадом ҳисоб пули патент ва ҳаққи хонаи иҷораро бидиҳанд. муҳаммад собиров, як фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав, қабл аз барнома дар як суҳбат бо мо гуфт ки чанд рӯзи охир ба ҳамин мазмун тақрибан 50 муроҷиат гирифтаанд. аз рӯзе ки ин касали коронавирус дар ҳудуди Русия пайдо шуд, ин ба барои муҳоҷирони мо як зарари худро ҳам расонд ва мебинем ки читавре мебинем ки фурудгоҳҳоро маҳкам карданд ва муҳоҷирони мо аксарият дар фурудгоҳҳо монданд ва инчунин бошад муҳоҷироне ки дар кафе ва фитнес клубҳо кор мекарданд, оҳоро аз ҷои кор ҷавоб доданд. имрӯз барои мо шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Тоҷикистон занг зиданд, гуфтанд ки дар фитнес клубҳо кор мекарданд ва ӯҳоро аз ҷои кор ҷавоб доданд барои ин ки мизоҷон нест ва инчунин бошад кафеҳо ҳам ҳамчунин муҳоҷироне ки дар онҳо кор мекарданд то моҳи мая аксарияташонро ҷавоб доданд барои ин ки дар кафеҳо ҳозир ҳамун мизоҷон нест. муҳаммад собиров дар идомаи суҳбат гуфт, дар шароити барои муҳоҷирон ногувор маркази онҳо ки дар кӯчаи Казакова назди метрои Курская ҷойгир аст, кӯмаки худро ба муҳоҷирони бекормонда мерасонад. Организатсияи мо Тонг ҷаҳонӣ барои муҳоҷироне ки беҷои кор монданд ва маблағ надоранд барои иҷораи ҳамон хонаҳоро супоридан ва ё ки яъне ба хӯрокворӣ ниёз доранд, мо барои онҳо кӯмак мекунем ва то ҳамон моҳи мая як миқдор хӯрокворӣ харида метиҳем ва ҳатто ҳамон иҷораи ҳамон хонаҳошонро медиҳем. муҳаммад собиров ҳамчунин афзуд, онҳо дар фикри муҳоҷироне ки айни ҳол дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ нигаҳдорӣ мешаванд ҳастанд. муҳоҷироне ки дар яъне боздоштгоҳи муваққати спецприёмникҳо ҳастанд, онҳо ҳам то моҳи мая онҳоро ҳам ба Тоҷикистон равон карда намешавад, мутаассифона азбаски ин ки яъне рейсҳоро манъ карданд ва мо ҳамин хел қарор қабул кардем ки барои ҳамон муҳоҷирорам як ҳамон дору харида ва барои онҳо бурда тием. аммо ин мусоҳиби мо ба ҷанбаи дигар ва мусбати таъсири коронавирус ба ҳаёти муҳоҷирон низ ишора мекунад. ӯ мегӯяд ҳоло мавридҳои ихроҷи муҳоҷирон аз хоки Русия кам шудааст. бинобар он ки бинои аксар додгоҳҳо баста аст, кормандони пулис муҳоҷиронро барои қоидавайронкуниҳо танҳо ҷарима баста раҳо мекунанд. ҳоло он ки то хуруҷи вирус маъмулан онҳоро рост ба додгоҳ бурда ҳукми ихроҷашонро содир мекарданд.